ҳайати экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авросиё бо маросими тантанавии истиқбол дар маҳаллаи Чорбоғ ворди пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе гардид. Меҳмононро дар ин мавзеъ бо расму оини хоси тоҷикона ва қироати шеърҳои тараннумгари дӯстии халқҳо, намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истиқбол гирифтанд. масъулин зимни баромади худ таъкид намуданд, ки ин сафар на танҳо як ҳодисаи фарҳангӣ, балки як қадами муҳим дар роҳи густариши ҳамкориҳои минтақавӣ мебошад. мақсад аз ташкил намудани чунин экспедитсия ки 5 давлати Авросиёро ба ҳам меорад, ин пеш аз ҳама ҳамдилӣ, якдилӣ ва бародарӣ ба ҳисоб меравад ва ин як иқдоми хуб барои муаррифӣ намудани иқтидор ва имкониятҳои сайёҳии кишвар, меҳмоннавозии урфу одат ва таъриху тамаддуни фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. То имрӯз экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авросиё дар давоми 45 рӯз зиёда аз 8000 километр роҳро тай карда, аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Ҷумҳурии Қирғизистон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта, ниҳоят ба Душанбе расид. Ин сафар, ки 6 июни соли 2025 бо маросими тантанавӣ дар шаҳри Москва таҳти шиори «Биомӯз, эътимод бикун, дӯстӣ намо, бисоз» оғоз ёфта буд, бо паёмҳои роҳбарияти олии Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, ҳайати экспедитсия бо 25 адад нақлиёт дар ин муддат беш аз 30 шаҳри 5 кишвари Авросиёро фаро гирифт. дар асоси қарори раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аллакай нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе барои дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе ва хотима бахшидани экспедитсияи сафар ба қабли Авроосиё ба тасвиб расид. аз ҷониби сохторҳои дахлдори шаҳрдорӣ аллакай тамоми тадбирҳои дахлдор роҳандозӣ гардидааст. экспедитсияи мазкур бо ташаббуси ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ бо мақсади муаррифии мероси фарҳангии ғании минтақа, таҳкими риштаҳои дӯстӣ, рушди ҳамкориҳои минтақавӣ, омӯзиши таърихи Авроосиё ва рушди соҳаи сайёҳии минтақа ташкил шудааст. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сиёма, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Душанбе Сити Бонк ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Арвис ҳамчун шарикони асосӣ ва сарфараст саҳмгузорӣ намуданд. барномаи экспедитсия беш аз 150 ҷаласаи форумҳои илмӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва чорабиниҳои сайёҳии канориро дар бар гирифтааст.